Ҳикояти баққолу тӯтӣ ва равған рехтани тӯтӣ дар дукон. Буд баққоле ву вай ро тӯтие, хушнавои сабз гӯё тӯтие. Бар дукон будӣ нигаҳбони дукон, нукта гуфтӣ бо ҳама савдогарон. Дар хитоби одамӣ нотиқ будӣ, дар навои тӯтиён ҳозиқ будӣ. Ҷаст аз сӯи дукон сӯе гурехт, шишаҳои равғани гулро бирехт. Аз сӯи хона биёмад хоҷааш, бар дукон биншаст фориғ хоҷаваш. Дид пурравған дукону ҷома чарб, бар сараш зад, гашт тӯтӣ кал зи зарб. Рӯзаке чанде сухан кӯтоҳ кард, марди баққол аз надомат оҳ кард. Риш бармеканду мегуфт: «Эй дареғ, кофтоби неъматам шуд зери меғ. Дасти ман бишкаста будӣ он замон, ки задам ман бар сари он хушзабон. Ҳадяҳо медод ҳар дарвешро, то биёбад нутқи мурғи хешро. Баъди 3 рӯзу 3 шаб ҳайрону зор бар дукон биншаста буд навмедвор. Менамуд он мурғро ҳар гун наҳуфт, то кӣ бошад андар ояд ӯ ба гуфт. Ҷавлақие сарбараҳна мегузашт, бо сари бемӯ чу пушти тосу ташт. Омад андар гуфт тӯтӣ он замон, бонг бар дарвеш зад чун оқилон: каз чие кал бо калон омехтӣ? Ту магар аз шиша равған рехтӣ?» Аз қиёсаш ханда омад халқро, кӯ чу худ пиндошт соҳиб далқро. Кори поконро қиёс аз худ магир, гарчи монад дар набиштан шер шир. Ҷумла олам зин сабаб гумроҳ шуд, кам касе з абдоли ҳақ огоҳ шуд. Ҳамсарӣ бо анбиё бардоштанд, авлиёро ҳамчу худ пиндоштанд. Гуфта инак мо башар, эшон башар, мову эшон бастаи хобему хур. Ин надонистанд эшон аз амо, ҳаст фарқе дар миён бемунтаҳо. Ҳар ду гун занбур хӯрданд аз маҳал, лек шуд зон нешу зин дигар асал. Ҳар ду гун оҳу гиё хӯрданду об, зин яке саргин шуду зон мушки ноб. Ҳар ду най хӯрданд аз як обхӯр, ин яке холиву он пур аз шакар. Садҳазорон ин чунин ашбоҳ бин, фарқашон 70 сола роҳ бин. Ин хӯрад, гардад палидӣ зу ҷудо, он хӯрад, гардад ҳама нури Худо. Ин хӯрад, зояд ҳама бухлу ҳасад, вон хӯрад, зояд ҳама нури Аҳад. Ин замини поку он шӯр асту бад, ин фариштаи поку он дев асту дад. Ҳар ду сурат гар ба ҳам монад, равост, оби талху оби ширинро сафост. Ҷуз ки соҳиб завқ кӣ шиносад биёб, ӯ шиносад оби хуш аз шӯра об.